Бо сабру тоқати зани тоҷик чӣ баробар шуда метавонад? Кулфату маҳрумият, дарду ранҷ, ҳиҷрону ҷудоӣ, хиёнату таҳқир. Ва оё ин корро кардан зарур аст, то бифаҳмӣ, ки дар назди ту ҳамсари ғамхору вафодор истодааст? Чаро ба хонаи худ духтари аслан тарсону ҳаросонро мебарӣ, ки ба ин ҳама азобу уқубат гирифтораш бикунӣ? Магар ӯ барои ҳамин тақдирашро ба шумо месупорад? Андеша кунед, ба дили ӯ назар андозед. Он ҷо чиро мебинед ва оё дидан мехоҳед? Шумо бахшиши маро мехоҳед? Ин душвор нест. Ман ба ин кору кирдор ҳам қодирам. 12 соли интизорӣ ин ҳанӯз ҳадди ниҳоии тобу тоқати зани тоҷик нест, лекин оё онро қадр мекунанд?